салому дуруди бепоёни моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. Бо таманнои тансиятии комили умри бардавоми шумо шурӯъ мекунем ба хабару гузоришҳои барномаамон. Дар студия Алиҷон Талбаков. варзишгари тоҷик Хуршед Маҷидов дар ҷоми бозии Осиё оид ба ҷудо ки дар Гонконг ба поён расид, дар авази то 100 кило медали биринҷӣ ба даст овард. Дар авази то 100 кило ҳамагӣ 4 гӯшингирӣ ширкат дошт. Бинобар ин паҳлавонон рақобатро аз даври нимниҳоӣ шурӯъ карданд. Хуршед дар нимфинал аз Даниэл Дичев аз Булғористон мағлуб шуд. Маҷидов барои ҷои севум бар Радек Ҳесл ғолиб омад ва бо медали биринҷӣ сарфароз гашт. Тоҷикистонро ба ҷуз аз Хуршед Маҷидов боз як варзишгар Хаёмиддин Ҷабборов намояндагӣ кард. Ӯ дар вазни то 73 кило бар рақобат аз даври дуввум шурӯъ намуда, баъди ду пирӯзӣ бар Чо Фунг Леунг аз Гонконг ва варзишгар аз Муғулистон ба нимфинал баромад, вале ӯ дар даври нимниҳоӣ аз гӯшингири русиягӣ мағлуб шуд. Хаёмиддин дар қувваозмоӣ барои ҷои севум аз Болор Очир Герелтуя аз Муғулистон шикаст хӯрд ва дар натиҷа ҷои панҷумро ишғол кард. Соли гузашта ӯ дар ин мусобиқа медали биринҷӣ ба даст оварда буд. теквандочиёни навраси тоҷик аз ҷоми ҷаҳонии кишвари Беларус бо дастовардҳои шоён ба ватан бозгаштанд. мавзӯъро ҳамкорамон идома медиҳад. варзишгарони навраси тоҷикро дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе бо гули гулдаста ва бо садои карнаи сурна гарму самимӣ пешвоз гирифтанд. варзишгарони мо аз санаи 28 моҳи ноябр то 1 декабри соли равон дар мусобиқаи байналмилалӣ аз рӯи намуди теквандо ИТФ иштирок намуданд. мусобиқаи мазкур барои ба даст овардани ҷоми ҷаҳон миёни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Мински ҷумҳурии Беларус баргузор гардид. дар ин мусобиқаи бонуфус Тоҷикистонро як гурӯҳ варзишгарони навраси аз 8 то 11 сола муаррифӣ намуданд. онҳо 2 медали тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ ба даст оварда бо сари баланд ба ватан баргаштанд. ман аз ҷумҳурии Беларус баргаштам ва сазовори ҷои аввал гардидам. ман ташаккур мегӯям ба устодам ва ҳам падару модарам. ман саъю талош намуда ҷои якумро гирифтам. ин мусобиқа бисёр вазнин ва сахт гузашт. мо ҳамагон кӯшиш кардем ва ҳамдигарро дастгирӣ намудем. аз ҳамин ҷиҳат ба натиҷаи хуб сазовор гардидем. аз ин дастоварди варзишгарон наздикону пайвандони онҳо шоду хурсанд мебошанд. мариямҷони мо имрӯз парчами Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ боло бардошт ва ба соҳиби медали тилло гашт ва ин албатта ки ифтихори оилаи мо ва ифтихори тамоми мардуми Тоҷикистон мебошад. варзишгари наврас Исрофил Исроилов низ дар ин мусобиқа ширкат варзида сазовори медали нуқра гардид. ман дар чемпионат ҷаҳон дуюмҷо гирифтам ва мехом ки оянда ҷои якумро гирам. иштироки варзишгарони наврас дар чунин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ онҳоро рӯҳбаланд намуда, ҳамзамон насли наврасро водор месозад ки боз ҳам хубтару беҳтар машқу тамрин намуда, дар дигар сабқатҳои байналмилалӣ ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гарданд. самбочии тоҷик Сорбон Латипов дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба самбо барои ҷоизаҳои президенти Қазоқистон медали биринҷӣ ба даст овард. Ба иттилои Федератсияи байналмилалии самбо дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ки дар толори варзишии Би Платинуми шаҳри Нурсултон баргузор шуд, наздики 150 варзишгар мардону занон аз 12 кишвар ширкат дошт. ба гуфти Маҳмуд Абдуллоев, дуввари мусобиқаи байналмилалӣ оид ба самбо барои ҷоизаҳои президенти Қазоқистон ва дабири кулли Федератсияи самбои Тоҷикистон, мусобиқа оид ба самбои варзишӣ миёни мардон ва занон, инчунин самбои размӣ байни мардон дуир гардид. Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи байналмилалӣ 4 варзишгар дар рақобатҳои миёни мардон намояндагӣ кард. аз байни онҳо танҳо Сорбон Латипов медал гирифт. ёдовар мешавем, Сорбон Латипов моҳи ноябри имсол дар қаҳрамонии ҷаҳон дар шаҳри Чонҷӯи Кореяи Ҷанубӣ дар рақобатҳо оид ба самбои размӣ дар авази то 62 кило медали биринҷӣ ба даст овард. дар мусобиқаи байналмилалӣ барои ҷоизаҳои президенти Қазоқистон боз 3 гӯшингири тоҷик оид ба самбои размӣ ширкат дошт, вале ҳар се Акмал Давлатов дар вазни то 62 кило, Муҳаммад Гуреззода дар вазни то 68 кило ва Шаҳром Шералов дар вазни то 82 кило дар давраҳои муқаддамотӣ аз рақибонашон шикаст хӯрданд. мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба ушу беҳтаринҳоро муайян кард. тафсилоти бештар дар сюжаи омода намудаамон.
мусобиқаи бози шаҳри душанбе оид ба якарбаи шарқи ушу дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондо баргузор шуд. мусобиқа аз рӯи ду нави ушу таолу, гимнастикаи хитоӣ ва санда ё худ муҳорибаи хитоӣ сурат гирифт. ёдовар мешавем ки охирин сабқати расмии байналмилалӣ ба дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ ин мусобиқаи осиёӣ аз намуди санда буда дар Ҷумҳурии Мардумии Чин доир гашт ва Тоҷикистонро дар чорабинии бонуфуз ду варзишгар зери роҳбарии мураббии ҷавон Мавлун Сафаров намояндагӣ карда сазовори ду медали биринҷӣ гардиданд. раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳри Душанбе имрӯз дар якҷоягӣ бо Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди шаҳри Душанберо оид ба ушу байни наврасону ҷавонон ва калонсолон баргузор намуд, ки дар ин мусобиқа зиёда аз 300 нафар варзишгарон аз шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияи тобии марказ ширкат варзида истоданд. ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ яъне ҷалб намудани наврасону ҷавонон ба ин намуди зебои варзиш мебошад, ҳамзамон пешгирии онҳо аз шомилшавӣ аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ношоям. дар нави ушу таолу ё худ гимнастикаи хитоӣ бештар духтарон таваҷҷӯҳ доранд. аниқтараш ин намуд намоишӣ буда амалу ҳаракатҳо бо чӯб, шамшер ва дигар лавозимоти варзишӣ иҷро карда мешавад ва дар мусобиқаҳо доварон ба ҳаракати варзишгар баҳо медиҳанд ва дар муқоиса ба дигари яккарбаҳои шарқӣ нозукона амалӣ меёбад. яке аз дастпарварии фаъоли Федератсия Элеонора Файзова мебошад. мавсуф нозикиҳои ушуро аз мураббии ҷавон Мавлун Сафаров омӯхтааст. нугуфта намонад ки имсол ба Элеонора соли бо барур аст, зеро дар мусобиқаи осиёи марказӣ ширкат варзиду ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ шарафёб шуд. ҳамчунин дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ беҳтарин гашт. дар сабқати навбатӣ низ аз касби зинаҳои ифтихорӣ бенасиб намонд. من در این مسابقه با نمودی نایتان و شمشیر چکی و چوب کار کردم و هنر خود را نشان دادم. дигар дастпарвари мураббии ҷавон Нозанин Ҳиматова низ қобилияти хуби варзишӣ дорад. мавсуф дар иҷрои барномаҳои махсуси ушу ки аслан сабку усулҳои гимнастикӣ ва акробатика ба кор бурда мешавад фаъол буд. ба гуфти мураббӣ Мавлун Сафаров, Нозанин ҳам қодир аст то дар сабқати бурунмарзӣ ки майдони нангу номус аст аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузорад. соли ҷорӣ вай дар чандин мусобиқаҳои хурду калон ширкат варзид. албатта сабқати хотирмону фаромӯшнашавандааш дар шаҳри бостони Хуҷанд доир гаштааст. من طولی 2 ماه شد که در اوشو مشق میکنم و من امروز به این مسابقه آمدم و جای سوم را گرفتم. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдсолӣ аъзо мешаванд, яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи лозима ва зарури аз худ кардани сабку усулҳои яккарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ низ ба қадри имкон воқиф бошад, чунки иҷрои сабку усулҳои ушу аз акробатика манша мегирад. мусаллам аст ки гузарондани ҳамошҳои таълимию тамринӣ берун аз марзи ватан ба таҷрибаи ғанӣ пайдо кардани варзишгарон мусоидат мекунад. гарчанде Федератсияи мазкур ин иқдомро роҳандозӣ накардааст, лек дар гузарондани курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисон аз хориҷи кишвар, алалхусус аз Ҷумҳурии Мардумии Чин саҳмӣ назаррас дорад. 4 سال از در محفل اوشو مشق و تمرین میکنم و من مسابقه شهری خیلی مقبول شد. من نازکی‌های اوشو تاولو اوشو سنده را می‌آموزم. من در مسابقه اوشو تاولو جای اول گردیدم. طولی 2 سال شده است که در فدراسیون اوشوی جمهوری تاجیکستان مشق و تمرین میکنم. من در این مسابقه از نمود اوشو تاولو جای یکم گرفتم. من این مسابقه خیلی مقبول شد. من میخواهم باز در مسابقه های جمهوری بیرون از کشور برآمده سزاوار جای اول گردم. хотирнишон мекунем ки ушучони тоҷик дар соли сипаришуда дар мусобиқаи осиёи марказӣ ки дар шаҳри Тошканд гузашт сазовори 19 медалии тиллу, 8 нишони нуқра ва 4 ҷоизаи биринҷӣ гардиданд. дар ҷоми кушодаи Аврупо ба гирифтани 7 медалии тиллу, 3 медали нуқра ва 1 ҷоизаи биринҷӣ шарафёб шуданд. дар шаҳри Шанхайи Ҷумҳурии Мардумии Чин чемпионати Осиё сурат гирифт ки намояндаҳои тоҷик 3 медали биринҷӣ ба даст оварданд.
дар ин мусобиқа хеле варзишгарон дар намуди чи дар намуди ушу санда бошад, чи дар намуди ушу тавлу бошад, хеле маҳоратҳои хуби варзиширо иҷро намуданд. дар сабқати ушу санда ки ҳамзамон муҳорибаи тамватанӣ хитоӣ ҳам мегӯянд, дар ҷумҳуриямон мусобиқаҳои гуногун ташкил карда мешавад. иҷрои тарзу усулҳои ушу дар қиёс бо дигар якарбаҳои шарқӣ тафовут дорад. аслан дар санда варзишгарон усулҳои гӯштин, карате ва кикбоксингро фароғ истифода мебаранд. من 3 مدال دارم، یک تایش یکم، یک تای دیگهش دوم، یک تای دیگهش سوم باشد. وزن 36 کیلوگرم اشتراک میکنم و کوشش میکنم که جای یکم رو گیرم، زیرا که مقصد و مرام هر یک ورزشگر در عرصه بین المللی پرچم ملی خود را بلند برداشتن نباشد. ба гуфти масъулин ин охирин мусобиқаи расмии дохилӣ дар мавсими равон ба ҳисоб меравад, вале дар охирҳои моҳи равон варзишгарони риштаи ушуро мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ мунтазир аст. тавре маълум шуд, ба сабқати минбаъдан на танҳо варзишгарон аз қораи аврупову осиё, балки аз дигар қитъаҳо низ ҷалб мешаванд, чун варзишгарони ватанӣ дар ин гуна сабқат борҳо ҳунари хешро санҷиданд, дар муқобили намояндаҳои аврупоӣ ва осиёӣ хуб истодагарӣ карданд. طول 5 سال می شود که در فدراسیون اوشوی جمهوری تاجیکستان مشق و تمرین می نمایم و در چند مسابقه هایی که در بیرون از کشور مسابقه بین المللی آسیا که در مردمی شهر چین برگزار گردید، در آنجا اشتراک نموده سزاوار جای سوم گردیدم. من 22 مدال دارم، 12 تای آن جای اول می باشد و 7 اش جای دوم و 3 تایش جای سوم می باشد و می خواهم که در آینده پرچم برداری ملت شوم. дар айни замон санъати ушу дар аврупо хело тараққӣ кард. аз ин рӯ дар ҷаҳон ташкил ва гузарондани сабқатҳои гуногун ба миён омада иштироки ушучони тоҷик ҳам зиёд гашт. инҷо метавон чемпионати ҷаҳон дар хитой ва мусобиқаҳои байналмилалӣ дар кишварҳои русия ва қирғизистонро ном гирифт ки ушучони мо фаъолона ширкат варзиданд. мақсади ин наврасон ҳам дар оянда санҷидани қувват дар мусобиқоти бурунмарзист. شانزده دسته منتخب شرکت کننده مرحله نهایی قهرمانی فوتبال آسیا 2020 میان جوانان که از 14 تا 31 اکتبر سال آینده در ازبکستان دایر می‌گردد معلوم شد. بجز از دسته منتخب جوانان تاجیکستان که قبلا در مرحله انتخابی در گروه 3 جای اول را صاحب شده بود، به مرحله نهایی قهرمانی آسیا 2020 غالبان 10 گروه دیگر راه خط گرفتند. از کشورهایی که به سازمان فوتبال آسیای مرکزی شاملند به مرحله نهایی قهرمانی آسیا 2020 میان جوانان منتخب‌های تاجیکستان و ایران راه خط گرفتند. ولی دسته‌های قرقیزستان، ترکمنستان و افغانستان از حق شرکت در مرحله نهایی محروم شدند. با این ترتیب در مرحله نهایی قهرمانی آسیا 2020 میان جوانان 16 دسته منتخب اشتراک می‌کند. یادآور می‌شویم مسابقه انتخابی قهرمانی آسیا 2020 در گروه C اول ماه اکتبر امسال در دوشنبه دایر گردید. منتخب جوانان زیر 19 ساله تاجیکستان که در هر سه بازی بر دسته‌های جزیره‌های مالدیو 9-0، لبنان 1-0 و سوریه 1-0 غالب آمد. با 9 امتیاز در این گروه مقام اول را کسب نمود و به مرحله نهایی راه خط گرفت. سال روان دستپروران فدراسیون کاراته کیوکوشینکای جمهوری در یک قطار مسابقه‌های منطقوی و بین‌المللی و آسیایی و جهانی شرکت ورزیده به نتیجه‌های نظررس نائل گشتند. از فعالیت ورزشکاران فدراسیون مذکور در سال جاری همکارمون چنین نتیجه گیری کرد.
дар соли равон мусобиқаи нахустин барои дастпарварони Федератсияи карате Киёкушинкаи ҷумҳурӣ ҳанӯз моҳи январ оғоз ёфта буд. Сабқат дар шаҳри Ваҳдат бо ташаббуси Федератсияи карате Киёкушинкаи ҷумҳурӣ дар ҳамкорӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри мазкур ташкил гардид. Дар ифтитоҳи мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид, ки ҳамасола ба ифтихори санаҳои таърихӣ чунин чорабиниҳои варзишӣ ташкил карда мешавад, ки он ба таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим мусоидат хоҳад кард. Аслан нави якарбаи Киёкушинкай дар шаҳри Ваҳдат навтаъсис нест. Дар шаҳри мазкур нозикиҳои карате Киёкушинкайро ба наврасону ҷавонон, мураббии ҷавон, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, ҷоизадори ҷоми ҷаҳон, чемпиони сабқати авроосиёӣ Файзулло Кароматзода меомӯзонад. Ба гуфти ӯ, таваҷҷӯҳ ба ин намуди варзиш дар шаҳри Ваҳдат хело зиёд аст, ки аксарияти ихлосмандони онро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд. Ҳамин тавр варзишгарон, ки аз минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон ҷамъ омаданд, аз рӯи 18 вазн қуввасанҷӣ карданд ва аксарияти зинаҳои ифтихорӣ насиби тарбиятгирандагони шаҳри Душанбе ва шаҳри Ваҳдат гардид. ба ҳамин тарз ширкати дастпарварони Федератсияи карате Киёкушинкаи Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмату шурӯъ шуд. Дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алматуи Ҷумҳурии Қазоқистон варзишгарон дар ҳайати 2 нафар ва 1 мураббӣ ширкат варзиданд. Дастаро сардори бахши десантчиёни ҷавони клуби ҳавопаймоии миллии Кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ Аскар Кароматов роҳбарӣ намуд ва ин варзишгарони хурдсол маротибаи аввал буд, ки қувваашонро дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. Барои Аюб Гулов мусобиқаи мазкур дар фаъолияти варзишгариаш маротибаи аввал буд. Номбурда қувваашро танҳо дар мусобиқаҳои дохил санҷидаасту халос, чун дар сабқати дохил фаъолона иштирок кард, ба ҳаққи ширкат дар мусобиқаи бурунмарзиро пайдо сохт. Бо вуҷуди он ки таҷрибаи байналмилалӣ надошт, лек дар муқобили каратекорони турк, қазоқ, узбек ва дигарон хуб истодагарӣ кард ва дар натиҷа аввалин медали сабқати байналмилалиро ба даст овард. ман дар он ҷо 3 рақиб доштам. аввалин рақиби ман аз давлати Қазоқистон буд, ки ман онро мағлуб кардам. дуввумин рақибам аз давлати Туркманистон буд, ки ман онро ҳам мағлуб кардам ва сеюмин рақибам аз давлати Қирғизистон буд, ки ман дар он мағлуб шудам. хотиррасон мекунем, ки мусобиқаи байналмилалӣ ҳамасола гузаронида мешавад. Аз ин рӯ иштироки дастпарварони карате Киёкушинкай дар мусобиқоти мазкур маротибаи аввал набуд, чунки дар солҳои гузашта ҳам варзишгарони мо фаъолона ширкат варзиданд ва ин сабқат ба мураббӣ Аскар Кароматов даст дод, то шогирдонаш то куҷо аз ҳамоишҳои таълимиву тамринии Киёкушинкай бархурдор гаштаанд. ногуфта намонад, ки медалҳои ба даст овардаи якарбачиёни тоҷик аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта дар соли сипаришуда 30 ададро ташкил дод, ки аз он 11 тилло буд. пас аз сабқати байналмилалӣ тарбиятгирандагони федератсия дар мусобиқае аз ин ҳам баландтар, аниқтараш дар ҷоми ҷаҳон ширкат варзиданд. ҷоми ҷаҳон дар 2 соли 1 маротиба гузаронида мешавад ва мунтахаби наврасони кишвар дар ҳайати 19 варзишгар зери роҳбарии Ҳикматло Кароматов нерӯсанҷӣ карданд. ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон баргузор гардид. дар натиҷа варзишгарони ватанӣ аз ҷоми ҷаҳон ҳамагӣ 13 медал, 4 тилло, 3 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба ватан оварданд. Абубакр Абдураҳмонов, Ҳусейн Сайфиддинзода, Наимҷон Саъдуллоев, Рамзихони Фарҳод аз зумраи варзишгароне буданд, ки дар ҷоми ҷаҳон унвони қаҳрамониро касб карданд. моҳи октябри соли равон бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи Киёкушинкай дар қасри теннис мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор шуд. сабқат бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав, такмил ва ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онон ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби кишвар ташкил гардид. дар сабқат якарбачиён ҳунару истеъдодашонро аз рӯи муҳорибаи якка ва ката санҷиданд.
мавриди зикр аст ки карате киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо мегардад. аз ин лиҳоз омӯхтани ката дар карате киёкушинкай барои варзишгар алифбо аст. ба қавли танҳо ката варзишгарро ба сарфаҳм рафтани умқи киёкушинкай талқин мекунад ва ин навро ҳамагон ҳамчун барномаи махсус қабул карданд, аммо ҳар як амалу ҳаракатҳои он якҷаҳон маънӣ дорад. илова бар ин варзишгарон барои соҳиб шудани камарбандҳои гуногун аз ката имтиҳон месупоранд. дар пеш чемпионати ҷаҳон мебошад ки мо бо тайёрӣ сахт тамрин карда истодаем ва мехоҳам дар он ҷо ҳам ҷои намоёнро гирифта парчамбардони ҷумҳурии Тоҷикистон шавам. пас аз баргузории мусобиқаи ҷумҳуравӣ варзишгарони риштаи киёкушинкайро бо сабқати кушоди шаҳри Душанбе ки бо ташаббуси Федератсияи киёкушинкай дар ҳамбастагӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ташкил гардид мунтазир буд. дар сабқат беҳтарин варзишкорон аз шаҳри Душанбе бо шумули 150 нафар ширкат варзиданд. дар маросими ифтитоҳии мусобиқа аз ҷониби масъулин қайд карда шуд ки нави якарбаи шарқии киёкушинкай зодаи даврон соҳиби истиқлол аст ва дар давоми мавҷудияти хеш борҳо эътибори давлатро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоштааст. маслан дар соли қаблӣ ба варзишгарони ватанӣ аъзои киёкушинкай муяссар шуд то унвони қаҳрамони ҷаҳонро пайдо кунанд. мусобиқаи мазкур ҳам барои онон як марҳилаи омодагӣ ба сабқати сатҳаш баланд маҳсуб ёфт, зеро ин варзишгаронро дар пеш мусобиқаи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ мунтазир аст. пеш аз ҳама ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба ин намуди зебои варзиш ба ҳисоб меравад ва мо медонем ки имрӯз зери сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзишгарони мо дар мусобиқаҳои сатҳи гуногуни байналмилалӣ ширкат варзида шарафи ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардошта истоданд ва ҳадафи ин баргузории ин мусобиқа ҳамин аз он шаҳодат медиҳад ки мо то тавонем аз байни ин варзишгарон беҳтарин чеҳраҳои нави варзишро дарёфт намуда ба мусобиқаҳои сатҳи гуногуни байналмилалӣ сафарбар намоем ва дар ин замина раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе низ тасмим гирифтааст ки чунин мусобиқаҳои варзиширо зиёдтар баромонад ва то тавонем ки тавассути баргузории ин мусобиқаҳо тарғиби тарзи ҳаёти соним ва пеш аз ҳама оммавияти варзишро миёни наврасону ҷавонон ва сокинони пойтахт ба роҳ монем. ҳамин тариқ охирин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ доштаи расмӣ дар моҳи равон баргузор мегардад. дар соли қаблӣ варзишгарони мо аз чемпионати ҷаҳон бо натиҷаҳои назаррас ба ватан бозгашта буданд. умед аст ки мусобиқаи ҷаҳонии имсола низ ба эшон комёбиҳои беназирро ба бор хоҳад овард. кумитаи иҷроияи кумитаи байналмилалии олимпӣ барномаи мусобиқоти бозиҳои тобистонаи олимпии наврасон 2022 дар Даккаро тасдиқ кард ки аз рӯи 33 намуди варзиш баргузор мешавад. тибқи маълумот ба 28 намуди варзиш боз 5 намуд брейкданс, сёрфинг, шухпаймоии варзишӣ, мавҷбозӣ ва скейтбординг илова шудааст. бозиҳои олимпии наврасон 2022 дар Даккар аввалин мусобиқоти олимпӣ дар қораи Африқо ба ҳисоб меравад. дар бозиҳои олимпии наврасон 2022 ҳудуди 4500 варзишгар иштирок хоҳад кард. бояд тазаккур дод варзишгарони тоҷик 3 бор дар бозиҳои тобистонаи олимпии наврасон ширкат варзиданд ва дар маҷмӯъ соҳиби як медали нуқра аз рӯи гӯштини тарзи озод ва ҷоизаи биринҷӣ дар риштаи теквандо ветев гардиданд. леонел месси ҳамлагари дастаи барселонаи испания ва мунтахаби аргентина беҳтарин футболбоз дар соли 2019 эътироф шуд ва бо ҷоизаи туби тиллоӣ сарфароз гашт. маросими супурдани ҷоизаи туби тиллоӣ ки онро нашрияи Франс футбол ташкил кардааст дар театри Шатле дар Париж дуир гардид. месси бо барселона бори даҳум ба унвони қаҳрамонии Испания даст ёфт. инчунин барои шашумин бор нишонзани беҳтарини қаҳрамонии Испания ва Лигаи қаҳрамонҳо бо 12 гол шуд. барои месси 32 сола ин туби тиллоӣ шашумин дар фаъолияти бозингариаш мебошад. аз ин пеш ӯ солҳои 2009, 2010, 2011, 2012 ва 2015 барандаи ин ҷоиза шудааст. аз рӯи теъдоди туби тиллоӣ месси ва Криштиану Роналдуи португалӣ ки 5 бор ин ҷоизаро ба даст овардааст пеш гузашт. дар ин мавсим Роналду мақоми сеюмро ишғол кард. дар ҷои дуюм муҳофизатгари бошгоҳи Ливерпул Вирҷил ван Дейк
қарор гирифт. аз рӯи номинатсияи ҷоизаи лев яшин ки барои аввалин бор дарвозабони беҳтарин муайян карда шуд, насиби Алисон Бекер аз дастаи Ливерпул ва мунтахаби Бразилия гашт. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо аҳли эҷод пешкашатон намудем. дилбохтаи варзиш будану ба ин васила дар таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим саҳми беандоза гузоштани шумо орзуи деринаи мост. хайр, шоду пирӯз бошед.